дар рӯи замин баҳри тозае ҳаст, ки дар он қадраҳои дурӯғ ва маккорӣ, ҳасад ва бадбинӣ, бадӣ ва бераҳмӣ нест. вақте ки ба умқи он менигаред, аз хушбахтӣ лабрез мешавед ва ин баҳр дар чашми фарзанди шумост, гуфтааст бузургӣ. дар ҳақиқат ҳам кӯдак ин хурсандиофари ҳар хонадон асту бо ба дунё омадани ӯ ҳаёти волидон, махсусан модар, ба куллӣ тағйир меёбад. ин аст ки ҳар як инсони солимақл орзуи фарзанди солиму солеҳро менамояд. аммо афсӯс, сарнавишт на ба ҳама падару модарон ин хушбахтиро насиб мегардонад. баъзан бо сабабҳои гуногун тифлакон бо ҷисми носолим ба дунё меоянд. ҳамин қадараш тасаллибахш аст, ки солҳои охир баҳри табобату нигоҳубини ин гурӯҳи кӯдакон марказҳо ва дармонгоҳҳои зиёде амал мекунанд, ки ҳадафи асосияшон беҳтар намудани вазъи саломатии дустуракони дорои имконияти маҳдуд аст. маркази дилҳои кушод воқеъ дар шаҳри Душанбе низ яке аз чунин даргоҳҳост. дар қайди ташкилоти мо 165 оила ба қайд гирифта шуданд, лекин асосан ҳама рӯза мо ба як қисми онҳо кӯмаки ҳаррӯза мерасонем. мисол ҳаррӯза ба дарсҳо мебиёянд, дар машғулиятҳо иштирок мекунанд. дар маркази мо асосан ҳам дарсҳои инфиродӣ ва ҳам дарсҳои гурӯҳӣ гузаронида мешаванд. машғулиятҳои инфиродӣ аз қабили машғулият бо мусиқӣ дармон, машғулият бо нутқ дармонҳо, бо мутахассисони инкишофи бармаҳал ва дахолати барвақтӣ, бо мутахассисон оид ба расмдармонӣ, бо машғулиятҳои тайёрӣ ба мактаб, ҳамин хел машғулиятҳо гузаронида мешаванд. дар шакли гурӯҳӣ бошад, ин аллакай боз ҳамон мутахассисони нутқ дармон ва инкишофи нутқ машғулияти гурӯҳӣ ҳам мегузаранд ва машғулиятҳои тайёрӣ ба мактаб ва инкишофи умумӣ, ин аллакай дар шакли гурӯҳӣ гузаронида мешавад. бо кадом мақсад? барои он ки вақте ки кӯдак ба мактаб меравад, вай бояд аллакай дар гурӯҳ чӣ хел фаъолият кардани худро донад, чӣ хел бояд вай ҳамроҳи ҳамсинфонаш, ки аллакай онҳо ягон намуди норасоӣ надоранд, чӣ хел худро бояд дошта тавонад, гап зада тавонад, бояд дасти ӯ ба навиштан одат карда бошад ва фаҳмиши ӯ аллакай камтар пурра бошад, ки вай ба ҷомеа ворид шуда истодааст. мақсади мо чи аст? мақсади мо омода кардани кӯдак барои ворид шудан ба ҷомеа, ки дар ҷомеа вай худро ҳамчун узви ҷудонашаванда худро ҳис кунад ва худро ҳеҷ вақт ҷудо ҳис накунад. чӣ таври мутахассисони ин марказ мегӯянд, барои кӯдакони имконияти маҳдудшуда ворид шудан ба ҷомеа хеле мушкил аст, махсусан вақте онҳо вақти бештари худро миёни чор девори хона мегузаронанд. кӯдакони ба ин даргоҳ меомада низ аксарашон чунинанд, вале чанди пас рафтору фаҳмишашон ба кулли дигар мешаваду ҳатто баъзеашон ба мактаб низ мераванд. вақте ки кӯдак аввал ба маркази мо мебиёяд, вай тамоман ба дунёи дигар гӯё ки ба як олами дигар мебиёяд. барои вай аз олами худ, аз муҳити хона баромада ба марказ омадан, ин як гӯем ҳолати ногувори ҳам равонӣ, ҳам гӯем асабоният эҷод мекунад ва пас аз як ҳафта, пас аз 10 рӯзи омаду рафти амон кӯдак ба марказ, вай аллакай худро тамоман дигар хел ҳис мекунад. вай аллакай вай соҳиби ҳамин машғулиятҳо худро ҳисоб мекунад. ва буданд кӯдаконе ки аллакай мо мактаб равон кардагӣ ҳастем ва дар мактабҳо бо муваффақият таҳсил карда истоданд, кӯдаконе ҳастанд ки онҳо аллакай нақши муаллим, нақши мутахассисро ба худ касб мекунанд ва намемонанд ки мутахассис кор кунад, мегӯянд ки шинед, ман ба шумо дарс мегузарам. ҳамин хел як бисёр чизҳои ҷолиб ҳастанд. аз муваффақиятҳо ҳамин чизро гуфтанӣ ҳастам, ки ҳар як қадаме ки як пешравӣ мешавад, барои ҳар як мутахассисони мо ин як боиси хурсандӣ аст, хурсандии калон аст, чунки меҳнати мо барабас нарафтааст. яъне ки меҳнати бо он меҳнату заҳмате ки ҳамрӯза мекунем, мо як қадам ба пеш рафтем. ҳар як кӯдак мисол онҳое ҳастанд ки нутқе ки надоштанд умуман ва камтар нутқи онҳо ба пеш рафт. зина ба зина, ҳар кадоми он зина ба зина. ва буданд кӯдаконе ки роҳ намегаштанд ва аллакай вақте ки инҷо омаданд, аввалаш ин гӯем кӯмаки худи модар аст, меҳнати худи модар аст, меҳнати худи кӯдак аст ва меҳнати мутахассисони мо. вақте ки кӯдак кӯшиш мекунад, ҳаракат мекунад, ба дигар кӯдакон нигоҳ мекунад, аллакай ба пешравиҳо ноил мешавад.
фотима низ яке аз он кӯдаконест ки дорои имконияти маҳдуд аст. онҳо дугониканд, вай ва хоҳараш зуҳро. фотима 9 сол дорад ва гирифтори бемории фалаҷи модарзодист. вай ҳамроҳи модараш зиёда аз ним сол аст ва ин марказ ба машқу машғулият меояд. модараш мегӯяд инкишофёбии фотима аз зуҳро фарқи калон дошт. духтарҳои ма дугониканд, фотима ва зуҳроҳанд. шукронаи худо зуҳром созай. фотимаи ман ҳангоми таваллуд вазбин буд. фотимаро 9 рӯз шабона рӯз ба ман надоданд. вай дар вазбинхона буд. вақте фотимаро ба ман додам, фотима ҳаракат мекард. ҳаракати чӣ хел гӯям, шох буд. ҳаракати кӯдакои солимворине. вақте ки зуҳро ин хел чорғовакро кӯдакои хеле чорғов мераванд ёд гирифт, фотима ёд нагирифт. тарбия ва ба пӯ мондани кӯдак кори саҳл нест. он аз волидайн шабҳои бехобӣ, душвориҳо, даву тозҳои беохирро металабад. дар ингобини кӯдаки бемор бошад, ин вазниниҳо якчанд маротиб меафзоянд. ба модари фотима низ душвор буд, вале даст намефаровард. мубориза мебурд баҳри беҳтар намудани саломатии духтараш. хела пешравиҳо шид. духтари ман оста чиз ёд гирифт. кам чиз хел дасташа боло бурданда наметавонист. ин кӯдаки ҷогаҳакӣ буд. баъд кам ба шикам мезад, ба пӯш мезад. ёд гирифт кам. баъд дастакош ҳам хел чап буданд. ин хел буданд, дастош синча буданд. машқ масаж гирифтем, кушода шидем камтар. баъд давом додан гирифтем. бисёр асабшинос мебурдем, доруҳои қимат менависонданд. мо ҳамаи ҳавайёро гирифта фотимаро ба чорбоғ, ба ин ҷои маюбо ҳаста инҷа бурда фақат массаж, свет мегирифтанд. физиотерапевт. ба шукри худо духтарчаи ман хела дар хона ман бисёртар худам ба ман ёд медоданд. ман машқ мекардам бисёр ба духтарам. пеш аз ба ин ҷо омадан фотима дар чандин марказу табобатхонаҳои дигар машқу дармон гирифтааст. модараш мегӯяд ба ҳар ҷое ки бори аввал меравад, то як вақти муайян худро дар канор мегирад, вале боз зуд ба гурӯҳ ворид мешавад. рӯзҳои аввали ба маркази дилҳои кушод омаданаш низ худро каме бегона ҳис мекард. як муддати 6 моҳ шуд ки мо ба инҷо омадагем. ва инҷо аввал меомад метарсид, аз худаш тоқат намеистод ҳамроҳи маълимо ва духтарако. баъд оста пешравӣ шуда ҳозир баъди ягон ҳафта пас баъд хела ёд гирифт. ҳозир худаш мехоҳад инҷо омадан. рӯзе ки агар ягон бемор шавад, ягон чиз накна, гиря мекна, ма ҳаминҷа биёрем. ҳаминҷа дарашта медроя, худаш медава. аввал мусиқи дармонӣ, расмкашӣ, логопед мебиёя, ҳамаша нағз мегира мерава. ба фотимаи ман фотимаро дар мактаб мондагием. синфи сеюм мехонад. худам мебарам ба коляска, ҳамроҳаш мешинам, дарсоша мегирам, ба хона меёрам. шукри худо дарсора нағз хондеста. рӯзҳои аввал албатта душвор буд, чунки дигар кӯдакон ҳамин хел вай буданд. барои фотимаам ворид шудан ба олами кӯдакони мо хеле душвортар буд. баъд аз он лаҳзаи муайяне гузашт, мисол 2 рӯз, 3 рӯз, 1 ҳафта, 10 рӯз. пас аз он аллакай фотима чунон фаъол ва чунон гӯем ба пешравиҳо ноил шуд, ки аллакай худи мо ба ин чиз бо як ҳайрат нигоҳ мекунем ба ин муваффақиятҳои ӯ. бисёр кӯдаки ба меҳр аст ва кӯшиш мекунад ба пешравиҳо ноил гардад. аллакай боз мегӯям бо асбобҳои зарбӣ кор карданро омӯхтааст, бо расм кашидану, ранг кардану, ба ҳисобу, бо он чизҳое ки барои ӯ ба оянда дар зиндагии ӯ лозим мешаванд. хела аллакай омӯхта истодааст.
нахуст фотима дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 пойтахт таҳсил мекард. дар он ҷо махсус мутахассисоне ҳастанд ки бо чунин кӯдакон кор мекунанд, вале роҳ дур буд. модар қарор дод духтарашро ба мактаби назди хонаашон барад, аммо бовар надошт ки фотимаи ӯро дар мактаби миёнаи умумӣ қабул мекунанд. аммо хушбахтона гумонҳояш хато баромаданду фотима имрӯз хонандаи дӯстдоштаи ин муассиса аст. ҳамсинфош ҳангоми син фотимаро медорам, ҳамсинфош беҳад духтаракҳои нағз духтар ҳамаи ҳавайё медаванд фотимаҷон қати машина, фотима қати машина хурсанд мешавад. вақт худаш як маълима мегӯяд ҳамаи шумо шинед, фотимаҷон қати кӣ мешинӣ, ҳамроҳи кӣ мешинӣ? ва мега ки ман ҳамроҳи талабош мега роҳи ла озода ҳамроҳи кадоме ки худаш шинад. дар маркази дилҳои кушод утоқҳои гуногуне амал мекунанд, ба монанди мусиқидармонӣ, расмдармонӣ, нутқдармонӣ, машқдармонӣ ва ғайра. ба фотима машғулият дар ҳамаи ин утоқҳо писанд аст, вале сароидани суруд ва машқ бо асбобҳои мусиқиро бештар дӯст медорад. аллакай фотимаҷон хеле пешрафт аст. ба фотимаҷон аллакай аз рӯи нота ба мустаи пианино аласарҳои кӯтоҳ менавозад худаш. яъне ки ман менавозам, аллакай фотима 5-6 суруд худаш мехонад. фотимаҷон ба фотимаҷон хеле пешравиҳои зиёд дида мешавад. яъне ки боварӣ комил ҳаст ки дар оянда фотима як соҳиби касби худ мешавад. яъне ки дар оянда баъд халқу давлати худ хизмати хуб карда метавонад. фотимаҷон ҳозир бо дигарон хеле хуб муошират мекунад. яъне ки он саволҳое он машғулиятҳое ки мо дар марказ медиҳем, яъне ки фотимаҷон ба хона нарафта аллакай дар худи ҳамин марказ онро аз зиёд мекунад. сурудое ки мо метиҳем вазифаи хонагӣ, фотимаҷон хона нарафта дар ҳамин марказ, яъне ки завқи зиёд ки доранд, аллакай аз зиёд мекунад. 5-6 суруд чид ҳамроҳи маълим тайёр кардагиан, клипам кардагиан ҳамроҳи Кайшамсдин. суруда нағз мебина ҳамиҷа омадак ай ҳамиҷа шавқаш зиёд шидай, не ки ҳамха шавқаш зиёд шидаге ки ҳамин шеъра маълим метия хона мерава ҳамун шаб аз зиёд мекуна. ман пага мерам қати маълими суруд ма мехонам. ҳарчанд сухан гуфтан барои фотима душвор аст, вале илоҷа намуда фикрашро баён месозад. латифа мегӯяд, суруд мехонад, шеър аз ёд мекунад. умуман аз дигар ҳамсолони солимаш қариб ки мондание надорад. ҳатто ба пухтани шириниҳо низ шавқ дорад ва машғул мешавад. чун дигар кӯдакон азизтарин шахс барояш модараш асту лаҳзаи ҳаёти худро бевай тасаввур намекунад. нағз мебинам пухтупаза очаҷон булочка мекунем, печёни мекунем, майли мекунем, баъд дастоша мешӯем, фартук мебандем, чиз мекунем. ва худаш ҳавас дора агар бар чизои чиз бошад, хамир кунӣ бошад, ман тайёр мекунам. тинукунира ҳозир ёд гирифта дахла уқлоқ мегирад, худаш мекунад. тухм мекунад, чизоша печёни мепазад, булочка ёрдам медиҳад. нағз мебина худаш, манан чизаш намекунам. ҳамроҳш ёрдам метам, дастоша меқабам мекунам. модари фотима мегӯяд имрӯз дар кишварамон барои табобат ва машқу тамрини фарзандони ӯ баранд кӯдакони дорои имконияти маҳдуд шароитҳои беҳтар хубтар фароҳам оварда шудаанд. вай ҳамчунин қайд менамояд ки дастгирии аҳли оила ба кӯдаки маъюб барои ба пеш ҳаракат кардан қувват медиҳад. аз ин хотир ҳар як волидайне ки чунин фарзанд доранд бояд пеш аз ҳама худ ба ояндаи фарзандаш бовар дошта бошад. вақте ки ман рӯҳ афтода шавам, духтари ман рӯҳ афтода мешавад. вай фарзанди ман, вақте ки ман қати вай кор накунам, ки қати вай кор мекунад. падараш ҳеҷ вақт ба ягон ҷо рафтани мо, ба ягон чизи фотима чиз намекунад. духтари ман ки ҷои мега, чӣ хеле ки мега, духтари манро бар. як асабшинос не, ман ҳамаи асабшиносҳои Тоҷикистона қариб рафтагиям. духтарчамо мебарам ки яке худой ҳаст ки шифо мебахшад, мебарам ҳамаи ҷо. чӣ тавре дар боло қайд намудем, тарбия ва ба камол расонидани фарзанд кори саҳлу осон нест. тарбия ва нигоҳубини фарзанди дорои имконияти маҳдуд бошад даҳо маротиб душвортар аст. вале мегӯянд ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад гулдаста гардад. ба по мондани кӯдаки бемор низ имконпазир аст. танҳо вақт, сабр ва иродаи қавии волидон лозим аст.
вақте ки модар бо чунин душворӣ рӯбарӯ мешавад вай ҳатман худро камтар ҳолати равонии ӯ дигар хел мешавад. Вай фақат фикр мекунад дар бораи он ки ман чӣ хел чӣ кор кунам ки кӯдак ки ман ёд гирад ақаллан хӯрдани хӯрокро ё ақаллан пӯшидани либос. ин ҳалшаванда аст. Ҳама рӯза бояд пайваста омӯзанд. Он чизҳое ки боз мегӯям мутахассисони мо бо модарон бисёр суҳбат мекунанд, бисёр меомӯзанд. Дар хона модар бояд асосан роҳ афтода нашавад, кор кунад. ҳар як лаҳза, мисол он коре ки бо кӯдак мекунад, бояд гап занад бо кӯдак, гӯяд ки ана ман таба чой, ман ба ту чой дода истодам, ана чой, нонро гир ё либосатро пӯш, ҳаракат кунад. Аз ҷои кӯдак иҷро накунад, кӯдак худаш ҳаракат кунад ки кӯдак худаш ҳамон корро иҷро кунад. Камам бошад, заррае ҳам бошад, кӯдак худаш камтар фаъолтар бошад. таманнои онро мекунем ки фотима боз ҳам бештар инкишоф ёбаду саломатиашро ба беҳбудӣ орад. Ба волидони кӯдакони дорои имконияти маҳдуд бошад гуфтанием ки мисли падару модари фотима босабр бошед ва ҳатман самар хоҳед дид.